4 нафар устодони донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар давраи пайдоиши бемории коронавирус фавтиданд, гуфт ректори донишгоҳ Ҷамшед Ҷоразода зимни нишасти хабари ба рӯзноманигорон. 2 нафар бинобар сину соли калон доштанд, яъне аз 80 сола зиёд буданд. устодоне ки барои дар ҳақиқат донишгоҳ бисёр хизмати арзанда карданд, рӯяшон шод буд ва 2 нафар устод низ аз 50 сол боло фавтиданд, вале сабаби фавтиданашон ба мо маълумот дода нашудааст. хоб дар бораи гирифтории беморӣ бори дигар мегӯям, ин салоҳияти маҳсули тиббӣ аст. ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъкид намуд ки дар ҳолати гирифтор шудани устодон ба вируси COVID-19 донишгоҳ имкони пардохти маблағ баҳри табобати онҳоро ҳангоми муроҷиат намудан таъмин мекунад. Ҷоразода Ҷамшед афзуд ки аз ҳисоби сурат ҳисоби махсуси донишгоҳ баҳри пешгирии бемории коронавирус 60-70 ҳазор сомонӣ равона гардидааст. ин маблағҳо баҳри харидорӣ намудани маҳлулҳои безараргардони антисептик ва ҷалби мутахассисони тиб сафарбар гардидааст. дар қисмати саволу ҷавоб як нафар аз ректор дар бораи тақдири он хатмкунандагоне ки ба ҷои кори таъмин гардида намераванд пурсон шуд. Ҷоразода Ҷамшед ректори донишгоҳ афзуд ки ҳамасола қариб 90% донишҷӯён ба ҷои кори таъин гардида ҳозир мешаванд, аммо ҳолатҳои саркашии донишҷӯён аз ҷои кори таъин гардида низ дида мешавад. онҳое ки ба ҷои кор ҳозир нашуданд, ҳамаи онҳо тибқи қонун ба суд ирсол шуданд ва аз онҳо маблағҳои бюджетӣ ситонида шуд. Маълуми чанд нафар? Фикр кунам 5 ё 6 нафар. 10 нафар тибқи суд чӣ карда шуд. Яъне доим чӣ аст, ин назорати қатъи раёси донишгоҳ қарор дорад. шумораи умумии донишҷӯёни донишгоҳ 22600 нафарро ташкил медиҳад. аз ин нишондиҳанда 10052 нафар дар шӯъбаи рӯзона буда, аз онҳо 3642 нафар тариқи буҷавӣ таҳсил мекунанд. 12548 нафар дар шӯъбаи ғоибона таҳсил намуда, аз онҳо 1173 нафар буҷавӣ мебошанд. дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров 877 нафар тариқи кувоти президентӣ таҳсил менамоянд ки аз онҳо 518 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. ректори донишгоҳ ба суоли рӯзноманигорон оиди ҳамкорӣ бо донишгоҳҳои олии кишварҳои хориҷӣ чунин посух дод. 3 сол 4 сол мо агар ҳамагӣ 40 та донишгоҳ ки муносибат дошта бошем, имрӯз бо 70 муассисаҳои таълимӣ илмии хориҷӣ мо муносибат дорем. дар шӯъбаи рӯзона имрӯз 700 нафар донишҷӯ, 700 нафар, дар шӯъбаи таҳсилоти фосилӣ зиёда аз 1000 нафар донишҷӯи хориҷӣ таҳсил мекунанд. تعدادی عمومی ختم‌کنندگان در سال تحصیلی 2019-2020 5227 نفر را تشکیل می‌دهد که از این نشان دهنده 498 نفر با امتحان‌های اتستاسیونی دولتی راه یافتند. در عموم 4369 نفر امتحان دولتی را با موفقیت سپردند. 530 نفر با سبب‌های عذرناک به امتحان حاضر نشدند که آن را از سنه 5 تا 15 آگوست خواهند سپرد. در آخر روزنامه‌نگاران به سوال‌های خود جواب‌های مشخص گرفتند. گزارش سید مختار سیدانور، فیض‌الله خان عابدوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.